Мо хурсандӣ намедонем, дига чӣ бигӯем, гапамонам фуромӯш кардестем. Хай, чӣ бахти намегӯям. Сафедшон буда. ای باد بهار، یارم گل زار، ای باد بهار، یارم گل زار، بیا شادی کنیم در فصل بهار، بیا شادی کنیم در فصل بهار. یک بار بود به هر سال بکار، همواره برای زیداری تو هموار. یک هفته به دیدار بود نرگس دشتی و نرگس چشم تو همه ساله به دیدار. دل سوخته یاران توان بسته به زنجیر، الا به مدارا و به شیرینی گفتار. ای باد بهار، یارم گل زار، ای باد بهار، یارم گل زار، بیا شادی کنیم در فصل بهار، بیا شادی کنیم در فصل بهار. پرباد و سالم در یک بار بود گل، روی تو مرا است همیشه گل پرباد. یک روز بنفشه چینم از باز دسته، زلفان تو پیوسته بنفشه از بخروار. ای باد بهار، یارم گل زار، ای باد Салом, подписчико! Имрӯз ба моро рӯзи истироҳат. Имрӯз мо шопинг рафтем, катагӣ кардем, ба пули Фаберлик, пули Фаберлика снимать кардем, дарав рафтем магазин. Хайҷада пӯшок харидем камтар. Ина хай, у кого нишон наметон, бо нагин нодидам. Хай, хай, номи моро надида кардам, чикор кунем? Вот. Рафтем, катагӣ кардем, ки инама омадем. Ман шалпар шидам, хоб бурда иҷода шалпаре шидам, ки дар чашмам сурх шида. Ай шалпарира хай хестам, гуфтам, ба подписчикома як видео кунам, навори нав, подписчико ждать доранд. Вот, барои ҳамин пешаи навори худмон камтар гап занам, гап назанам намешавам. Ина бо катимо ӯ навор, чи видео кардем, гап задам камтар. Ай ӯ видео бисёр одам омадан, бисёр духтарако кор омадан, бо духтаракои чени ман. Хай, камтар калон ҳастам, бо камтар майда бо кор мекунам. Як духтарак ай мада камтар майдаай, чакони ҳастай, ки ишёр кор мекунам. Иншолло, ҳамун директор мешавад. Барои ки мо корро хушрӯ мефаҳмонем, духтаро мефаҳманд, баъд хушрӯ кор мекунанд. Шумо небудроен, кати мо кор кунен, ишёр шавен, это шустрый, шустрый, ишёр говорю. Вот, шустрый шавен. Иншалло, шумони ба директорира мерасен. Агар бо директор шавен, бо мо ягон подаркҳои қиматбаҳо мекунем. Ина. Вот. Хай, маълумоти мухтасара, подробно дар рақамҳои болои экран бинависен ватсапда, обязательно шумо да мефаҳмонем подробно. Ина, дӯстони азиз, иҷода шиштем, ина ба пули Фаберлик харид кардем, бо харид мекунем. Вот, шумони будроен кор кунед кати мо, ойлики хушрӯ мегирен, баъд шумони катагӣ када мегардед, ранги мо борид. Ина мехел, дӯстони азиз. Хай, тамом, бисёр гап намезанам. Навормона тамошо кунед то охира, лайк бимонед, подписаться кунед, комментарий нақс бинависед. Хайр, дӯстони азиз, бо мо бошед. Салом, дӯстони азиз, умедворам, ки ҳама шумо хуб ҳастен, сиҳату саломат ҳастен. Дӯстони азиз, ина имрӯз акаи Илҳом, бачаи холам, фотиҳа дора. Ира бинен, мо калин мебарем ба арӯса, чанканон бисёр, орзук. Килчои хушрӯ, иҷада материало, кирто, иҷада бо косметика, ина ҳавло, инам иҷада ҳамаи чиза ози ҷамъ мекунем, мебарем. Ина, конечно же, косметика ай Фаберлик. Ина, дӯстони азиз, бо уҷада чизе ҳастай. Бисёр чизан иҷада, конфето, ҳамаи чиз иҷада. Ина бо овардеста. Холачи? Килча, килчаи майда. Ина килчаи майда. Килчаи майда, килчаи калон. Ина бо килчаи калон. Бо самбуса, торт. Ҳози ҳамаро нишон медиҳем, дӯстони азиз. Ози ҳамаро ҷамъ мекунем, мебарем. Ина, дӯстони азиз. Ина бо самбуса иҷада. Ина бо материало бисёр. Мама, ку подписчикома салом битен. Салом, подписчикои азиз. Ина. Ина, бачаҷоно, мо ина фотиату дорем, набера монда. Ина чизакои арӯс, ина румолош. Ина румолои арӯс. Ина, дӯстони Ина азиз. Ина како? Ай арӯс, ина материалои арӯс, бачам. Ина ба духтарака. Ба арӯс мона насибш куна. Ина. Ина, дӯстони азиз. Дар рӯзои хурсандӣ хубса. Парвардигор насибш куна. Духтари Наиша бо чашам. Чаш до чанд томон буд? Ина, дӯстони азиз, ира бинед. Ина, марҳамат. Ина Хушрӯ. ҷои арӯс. Наиша, най рамолша ба ишмоне болои да. Ҷои арӯс. Болои килчо дамона. Ина арӯс. Ина румолакош. Ина, ам Иша бо чашамоне хай. Бо торт, фотиҳа муборак. Ина торта пухтан духтари холам и духтари таҳам. Ина ҳардушон метавонанд тари пухтупаз кардан, торт кардан хушрӯ. Ина вкусности иҷада ҳархел. Ина, дӯстони азиз. Бо и таваққура биаю лави калидор то лави калидора. Бо чӣ дорем? Инаҷа пахлава, иҷада тухмон хел фасон кардагӣ, иҷа мевагӣ, корзинка, и корзинкаш парфюмерия. Иҷа чие тавақда? Хаем таваққо як чиза орзиқ, ҳавлову, материалову. Так, ҳамаи чӣ. Ина не ки дастархони ҳавлотон камтар чӣ шида, рӯғанӣ шида. Хеле чӣ намекунад, бо рӯған мешавад, аз клуб омада. О, иш чие? Бо се таваққи дигар. Ҳамон насиб боша, ҳозир чӣ мебарем? Сари по. Қалинг. Не, килчаи калон. Ин килчаи калон. Се Ҳар як тавақ килчаи килчаи ҳаста ки майда. ранги чӣ вория, ин доира вори калон, он калон. Се тавақ килчаи як тавақ килчаи калонай, се тавақ килчаи майда. Зур неки. Ина таваққо ҳамаира бинед. Най тараф. Ноучаиша, киртаи савздор. И ҷияниша. Ина торта гирифтӣ? Фуромада мардум. Ин торт. Сари ҳар як одами як тавақ. Учаиша чӣ хеле хута чӣ хел ҳис кардистай? Учаиша, ку як интервю бите. Чӣ хеле настроение? Тоза? Ку чия чалара нишон бите? Ина келиншда чала гирифтай бо. Хушрӯ. Насибш кунад. Хайли уҷо бо додан даст снимать мекунем. Хай, муборак шава. Худо муборак, ҳаматона бирасона ба ҳамин рӯз. Раҳмат. Мо хурсандӣ намедонем, дига чӣ бигӯем, гапомонам фуромӯш кардестем. Худоҷон, Хай, чӣ бахти намегӯям. сафедшон бита. О, омин. Тани сиҳатшон бита, хонаи обод. Ба як бахту ба як тахт, а? Ба як бахту ба як тахт. Духтари хуби ба пай қадам бошад, духтари баақл бошад. Хай, ба Иншоллоҳ. мо хурсандии моро Худованд ба назар бигира, қабул кунад, келину дар хонада як ҳаёт Худо бахтшон битава, О, хизматгори иншоллоҳ, омин. якдигаршон бошад. Омин.